ҳамин қадар аксияи зур рафтестай духтаро ҳамин навор ма то охира тамошо кунен шумо нигоҳ кунен як бор ин ҳамин металликое ки нархи як либосаш 150 сум буд ко ҳозир аксия рафтестай ду либос 150 сомон шудай бовар мекунен ду либос 150 сомон ино оригиналай бо блескаш намерада ман ҳозир мефаҳмонам ина нигар блеск мерафтагира намехели кне уже мерава ина намерава диден духтарако блескаш намерава ира нигоҳ кунен духтаро сезони ҳами омадаги платья дам халат даям двойка даям абая дам хулас любой чида метавонен ки бигирен истифода барен шумо бо блески ира материали ира тозагиша намеген ҳам хушрӯчаи ранги мурамрои оригинал блеск дора нархаш ду либос 150 сомоне шок 75 сум яъне аз ду либос боло доставка мешавад аз чототона бигирен духтаро ина нигоҳ кунен чангл дора ина беҳад фасонакай ду либоси 3 метра духтаро 150 сомон марҳамат хеле нарх дига намеёвен ягонҷо духтаро метавонен холаҳои тӯйдор метавонен биёен аз анами дархост кунен дар доставкатон кунанд ино фақат доставка доранд ина марҳамат и 6 хушрӯ ва и узоруши хушрӯчая духтаро нигоҳ кунен ранги анаму қиматиё ҳастайку 1000 чанд сумоҳояйку анаму ранги анамуно хулоса казада дар корай интихоб кунен ина айрӯи ҳамин навор скриншот кунен партоен дар авакак шумода доставка мекунанд кадомеша интихоб мекунен дар авакак бурда шумода мерасонанд гулои хушрӯ намудои фасон ина кадом гулу кадом мисол расветка дар корайтон аз рӯи навор интихоб кунен дарав шумода бурда доставка кунанд манаи вариантчам биден чӣ хушрӯчаяй мана духтарако дамзан ҳодам ҳамада анами вариантора метавонен ки пайдо кунен бинен харидорӣ кунен ира бинен хучқа бисёрай духтаро ит цветам хушрӯа духтаро нигоҳ кунен ит расветкашам фасони бадай бад медонен ку ма ами материалора фақат ами як ҷора шумода навор мегирам барое ки дилам пуррай материало качествои зур доранд сифатшам нархшам манам нигоҳ кунен хушрӯа духтаро шумода чанд сумай мода 450 сум ана лавдоманош духтаракои азиз 450 сомон ина ду расветкаи сангзадагиай ипеки оригинал марҳамат гулчадора поёнаш боша лавдомани нежни хушрӯ диден вишивкачаш чихе фасонакай ироз бо бари остинда меброра аҷоиб хушрӯ мешава украшения дар кор нест икртада бовар кунен ҳамхе хушрӯчай ҳамаги 400 сомоне 450 лавдомани 450 сомон ана ин намудош боша бе лавдомани 400 сомон хулоса интихоб кунен бо як чизи дига касе ки обтои мегира бо ягон сум арзон мекунанд марамат маълумоти бештар рақамо ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен шушта яки ячи хушрӯи бақватая мепеку духтаро шушта мепӯшен ҳичи намешава и цвечам цвети зур буда яъне ким ина нигоҳ кунен и цвечам аҷоиботай хулоса бинависен